ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, ин наворе ки ҳозир мебинед аз бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 12-ум даромадгоҳ, якум ряди магазинҳои шишагӣ. Магазини рақами 27 пешниҳод мешавад. ҳамаи либосое ки ҳозир шумо мебинед дар навор нархошон 50 сомонай. Марҳамат, аз ин ҷайба бисёр навор кардагӣ ҳастам ва боз ҳам хоҳиш кардан ки агар новинка омад видео карда нишон диҳед. Марҳамат, чунин навор пешниҳоди шумо мегардад. анамихи спортивка омадагӣ ҳаст, чанд ранг дорад. нархошон 50 сомон. И то чанд солае? То 4 солара омада будай. материалш беҳад материали хушрӯ. бинед, то 4 солара размер ҳастай. мана аз ино ҳастай. и аллакай баҳорӣ. подписчикони азиз ва ҳамаи он нафароне ки айни замон моро тамошо карда истодаед, ҳозир мехоҳам камакак дар бораи кор дар компанияи Фаберлик ба шумо маълумот диҳам. дар компанияи Фаберлик ҳозир бисёре аз занҳои тоҷики мо кор ва фаъолият карда истодаанд ва хеле зиёди онҳо соҳиби маоши хуб шидагӣ ҳастанд. инчунин хеле дар наворҳои дигар блогерҳо мебинед соҳиби хонаву мошин гаштагӣ ҳастанд, соҳиби маблағҳои беҳтарин гаштагӣ ҳастанд, званияҳои баландтарин да баромадагӣ ҳастанд. шумо низ метавонед ки корра оғоз кунед дар ин компания ва нами рақамҳое ки дар рӯи экран ҳаст, дар нами рақамҳо нависед, ватсап доранд. гурӯҳи занҳои беҳтаринанд, занҳое ки мисли апаву хоҳар ҳастанд. кора ба шумо мефаҳмонанд, регистратсияву обученияшон беплай. пура кора мефаҳмонанд, агар хоҳед кор мекунед ва шумо низ метавонед ки соҳиби маош гардед. шумо низ метавонед ки яке аз званияҳои баланди компанияи Фаберлика соҳиб гардед. нависед, бо мефаҳмонанд тона. воқеъ саломат бошед. начос надоранд, хушрӯваканд. ина брижаҳошон катӣ аз ин чанд ранг, ина сабз, зард, инчунин ана ин фасон 50 сомон. махировниё ҳаст дар инҷа. иям двойка на иёям. иноям двойка. ино то чанд сола? то 2 солара ҳастай. ина двойка 50 сомонӣ. марҳамат, ина рангошонай. иҷада диёям амхе хушрӯбак. бамбук материалошон ҳичи намешаванд. ҳамашон брижакати. то 2 солара размер ҳаст. мана ин рангшай. фиолетовый, розовый, бежевый. баъд ҳаст тройка. на бачагӣ. и то чанд солае? то 1,5 солара будай тройка. ана бинед. нархаш 50 сомон ишам. ози тройкора ма шумода нишон метиҳам. иш двойка ая? то 1,5 сола ина ино. материалошон аҷоиб хушрӯ, ранги туркияи материалошон а ҳичи намешава. мана ина инош то чанд сола? ана ин намуд то 2 сола барои духтарако. 3-4 намуд ҳаст. нархаш 50 сомон ишам. ана ин тройкое ки ҳозир ман нишон додам. ина ин рангошонай то 1,5 солара размер доштай. мана бисёр рангои хушрӯ. тройка. ана ин духтараки чихелай. ана ин вая бинед чихел хушрӯча кофточка кадиян духтараки ҳамроҳи брукошон. драпай брукош. бисёр хушвақт. хулас бор беҳад бисёр омадагиай. биёед духтарако як маротиба аз наздик бинед. боварӣ дорам ки барои фарзандотон меёбед либосои дилхоҳтона. ина дракончико бо новинка. бисёр фасон. и то чанд сола? то 3 солаи дӯстони азиз. бинед чӣ хел фасон. ина ҳозир расветкоша нишон метиҳам. нархошон 50 сомон. ина тамошобинони азиз, иям новинкаяй. нархошон 50 сомон. то чанд сола? рангоша бинед чӣ хел хушрӯвакай. то 2 солара и размер доштай. ҳозир бо ҷинси дороша ма шумода нишон метиҳам чӣ новинка омадагиай. бисёр мепурсанд. ина ин тараф бо ғафсоян. дӯстони азиз, мана тоқае. дӯстони азиз 20 сомон ана тоқа
распродажа шудаи ғафсош начос доранд 20 сомон тоқа бурукушкати 40 сомон мешава. ин агар хоҳен аз иноям беҳад бисёрай бинед чӣ хеле вешулкада мондагиай метавонед бо якта омада аз наздик тамошо кунед. ҳозир иҷада дӯстони азиз тамошобинони азиз дар ин ҷо бошад анами хел двойкои туркӣ ҳаста иам 50 сомон шортику майкаян турецкиян шортикошон ҷинс хеле шортикшам нишон тиен мана бачагӣ шортику майка летний вариант алакай омадай материалошон анамин беҳад хушрӯ тениска материалош хулас инаин двойкоям фасона духтаракода то 3 солара ино размер будай ҳамаи ҳамино 50 сомон у киртачаҳои ҷинсакчи анаи туркӣ и то чанд солаи майдаи то 1-1.5 сола ҳастай дӯстони азиз куртои тоқа болош ҷинсай поянашам хе бичернида дар ин ҷо бошад дӯстони азиз боз ҳаманамхе пояфзолҳо низ 50 сомонӣ шидагӣ ҳаст. марҳамат метавонед аз иноям интихоб кунед чизе ки мегиред 50 сомон. бори дигар такрор мекунам ин навор аз бозори Корвон даромадгоҳи рақами 12 тарафи Тилобозор якум ряди магазинҳои шишагӣ магазин рақами 27 биёед беҳад бор бисёр омадагай инами тараф ҳамаш 50 сомонаяй аз сабабе ки бор хеле зиёдай ҳама ина кушодагӣ нестанози дар витрина барои авай касоне ки харидор аст омада аз наздик якта ба якта ба ҳазур метавонад тамошо кунанд. боқӣ саломат бошед дӯстони азиз хайр то наворҳои оянда.